салом. Манзури шумост барномаи хабар барои ту. Бо шумо ҳастам ман Солеҳ Нуралиев. Google-ро барои хусусияти шинохти чеҳраи Google Photos $100 миллион ҷарима бастанд. Google дар доираи даъвои дастаҷамъӣ ба сокинони Иллинойс $100 миллион пардохт мекунад. Ба иттилои The Verge додгоҳ қарор кардааст ки хусусияти шинохти худкори чеҳра дар барномаи Google Photos бидуни огоҳии хаттӣ ба корбар қонуни ҷамъиятӣ ва нигоҳдории маълумотҳои биометрии Иллинойсро вайрон мекунад. дар шикоят зикр мешавад ки Google мустақиман ин қонунро нақз мекунад, зеро ширкат бидуни огоҳӣ ва гирифтани розигии хаттӣ маълумот дар бораи чеҳраи корбаронро ҷамъоварӣ ва коркард мекунад. дар натиҷаи даъвои дастаҷамъӣ Google розӣ шуд ки $100 миллион ҷарима пардохт кунад ва бояд ба корбарон дар бораи хусусияти шинохти чеҳра огоҳӣ ирсол намояд. сокинони Иллинойс ки барномаи Google Photosро аз 1 майи соли 2015 то 25 апрели соли 2022 истифода мекарданд, бояд то 24 сентябри соли 2022 барои ҷуброн муроҷиат кунанд. ин буд як барномаи дигар аз олами маҷозӣ. хуб, шумо аз Google Photos истифода мекунед ва ё на? ҷавоби худро ҳатман дар комментария нависед ва мо онро ҳатман хоҳем хонд. ин буд барномаи хабар барои ту. бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда шоду пирӯз бошед. хайр.